Дӯстони азиз, ассалому алайкум. 12 феврали 2026 қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Якчанд одамо мо асосан бодомҳое ки оварда будем, аз Эрон тамом кардем, боз бодоми дигар овардем. Бисёр одамо аз мо бодомро пурсиданд, бодори бодоми хрустал. Биёд, бинед. Мана мо ниҳолашро овардем. Ин нархи бодом дар бозор 120 сомон то 150 сомона. Бинед, бодоми қоғатӣ, даст қатӣ мешиканед, мана. Бинед. Бинед. Ниҳолаш як 300 дона ҳаст. Марҳамат, нархи ниҳол 50 сомонӣ. Ниҳоли кафолатдор. Ҷавобашро медиҳем. Мана ин донааш. Мана ба як даст буровардам донааш. Ногуфта намонад, ки дар бозор ин 120-130 сомонӣ бодоми навъи хрустал. Хрустал буд, а? Марҳамат, муроҷиат кунед. Деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб, 988 30 59 99, 900 00 44 89, 988 30 59 99, 900 00 44 89, 50 сомонӣ, деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Марҳамат, муроҷиат кунед.